салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамҷорони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. Канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. шиори канали фикри шумо: ҳар шаб зи худат бипурс агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардем. ҳаракат мекунем каме ҳам бошад, дар хизмати бародару ҳамватанои азиз бошем. дар фикри ободӣ як ҳамватан дар фикри ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошед. бародари азиз, дар шаҳри Екатеринбург кор дорем ва ширкати Акои Сорбон граниса аз шаҳри Екатеринбург ба Қазоқистон ва инчунин междугород даруни шаҳр дар хизмати шумо ҳастанд. номерои Акои Сорбон дар зери навор мешавад. аз номи канали фикри шумо гап мезанед, ҳатман барои шумо скидка мешавад. эй Сорбон, оҳистарон ороми ҷонам меравад. худованд сафари бехатар ба ҳар як бародару хоҳари мо дода бошад. худованд ҳамаи мусофирҳо дар паноҳи алло бошанд, барори коршона парвардигор дода бошад, бо сари баланд пеши падар модар ҳамсару фарзандо рафта бошанд. бародари азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург дорем. 2700 бародари азиз, ҳар ҳафта пулша метем. ӯ бародаре ба кор мегирем ки патент дошта бошанд ва аддушӣ кор кунанд. мисол барфтозакунӣ, мисол кори осон, разнарабочи даромада, мисол бекор нашинанд, мисол рӯз гузаронанд, гуфта не кор кунанд аддушӣ. мисол 2700 ҳар ҳафта метем. бародари азиз, одаме ки мисол документ доранд, патент доранд, метавонед дар номерои ман ватсапам дар зер навор мешавад, нависед. инчунин авиакасса мо дар хизмати шумо аст. ва бародари азиз, касое ки регистратсия, перевод документ дар ватсап менависед. бародари азиз, Акои Кароматулло, ҳоҷи Кароматулло дар хизмати шумо ҳастам. боқӣ дар амони алло бошед. худатонро эҳтиёт кунед. ҳамин навора ба дигарон расонед. шояд як хоҳар бародар ба ҷои кор таъмин мешавад, инам савобаш ба шумо мерасад. боқӣ дар амони алло.